салому алайкум бардорон телефонро тамошо кунед ҳамаи модели телефонҳо ҳастад дар шаҳри қурғонтоип мебошем телефонбозори кӯчаи баҳор бозори фаровон дукони 121 ҳозир охири бозора ина ҳамаи модели телефонҳо ҳастад лайк қабчин подписатсия сара фаромӯш накунед бачаҳо ҳар рӯз бозора ин дуконо пури одамаи бачаҳо дуконо пури телефони ина ҳамаи модели телефонҳо ҳастад тамошо кунед дар шаҳри қурғонтоип мебошем телефонбозори кӯчаи баҳор ина бародаро ҳамаи модели телефонҳо ҳастад бозори фаровон дукони 121 шумо телефонотонро биёрем болои 6 тон мешава ина ҳамаи модели телефонҳо ҳастад бачаҳо телефонбозори кӯчаи баҳор иҷа ҳар рӯз бачаҳо бозор ай шумо телефонотонро биёрем болои 6 тон мешава хеле ина ина бачаҳо ҳамаи модели телефонҳо ҳастад тамошо кунед ина бачаҳо тамошо кунед лайка подписатсия сара фаромӯш накунед унаҷа бачаҳо телефон савдо кесан охири бозори ҳозир бозор бучидагия одам бисоя сар қати биё ина телефони тамошо кунед ака соди саломат соза телефоно чанд сумай ака ҳар хелая ҳар телефоно ки дар магазин 200 сум 300 сум ина 150 сум 100 сум арзон ая ина ака ҳамаи модели телефонҳо ҳастанд ина бачаҳо тамошо кунед подписатсия лайка фаромӯш накунед иҷа ҳар рӯз бачаҳо бозор ина мерем ҳамаи дуконо ҳуяи бачаҳо ина тамошо кардаам гирен дуконо ҳама шуяй номеро 907 89 18 18 ина телефоно тамошо кунед ҳамаи модел ҳаст шумо телефонотонро биёрем болои 6 тон мешава ина иҷа флешкартам ҳаст 10 суми 15 суми ина тамошо кунед ина велики фурӯшиам ҳаст 800 сум ина бачаҳо тамошо кунед ҳамаи модели телефонҳо ҳаст бачаҳо ина биёен шумо телефонотонро биёрем болои 6 тон мешава алиш ҳам мешава ака 500 сум ина 500 600 700 хела ина 400 сум хона ина тамошо кунед бачаҳо ина ватано ҳамаи модели телефонҳо ҳаст ё ака алиш ҳам мешава номеро 907 89 18 18